хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа 6 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. Об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо 70%. нархаш 270 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 8 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо 100%. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дар хона медароӣ зиндагӣ мекунӣ. нархаш 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 13 микрорайон 6 сотиқ заминай хона доошонага 6 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 420 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент 6 сотиқ заминай 5 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, дегдонхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. нархаш 350 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 6 сотиқ заминай 6 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, дегдонхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. гирдаш маҳкам аст. дарвозаи калон ҳам дорад. хона дар наздики мактаб, садик, бозорча дар наздикиш аст. нархаш 206 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта 2 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня ҳам дорад. хонаро срочна фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб. нархаш 350 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 7 сотиқ заминай хона доошонага 6 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадаҳандарам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст.
خونه رو فورا فروخته می شود. نرخش 460,000 سومون. کسی خریدار انیق باشد با ارزان هم می شود گفتگوی صاحب خونه. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید.